Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадем ба канали мо. Влога боз сар мекунем. Имрӯз рӯзи якшанбе ҳастад. Берун ҳаво хушурӯ, настроение нағз. Барои ҳамин гуфтам ки биё хай влог кунам имрӯз. Бисёри баъд гап задан намехоҳам. Ҳороён ки ҳози мо рафтестем, хони очам рафтестем. Камтар кор дорем, барои ҳамин хотир рости гап очам камтар маззашон нестай. Ман гуфтам ки намерем, лекин бо ҳам хел шуд гӯем ки ҳози шавҳарам омадастанд. Ҳама каса кӯдакое гирифта мерем. Кӯдако ҳамашон ҳама каса хеста наравем гуфта, барои ҳамин хотир 6 будум хонада ки не ки бози занг задан ки хезен тайёр шавен, мо мерем гуфтан, не ки то ҳол наомадиянд. Мана чанд қа шуд ки ждат кардастам, то ҳол наомаде. Анам хел дӯстони азиз, чӣ қадаре ки видео набудак, ягон вақте ки ба ҳазур ҳастам, вақт шавад агар ҳатман бошта мефаҳмонам ки барои чӣ ин қадар видео набуд, барои чӣ камтар дам гирифтем гӯем, ҳатман бо хушрӯ карда мефаҳмонам. Дар канали Арзанда видео буромадаги аст, челленж кардаги ҳастем мо шавҳарам кати, лекин чӣ хел гӯям, одамода ихел видеоҳо маъқул нестанд, ихел идеяҳои нав маъқул нестанд. Бисёриҳо қабул намехоҳанд кардан ихели видеоҳои ҳар хел комментариҳо менависанд, лекин мо шавҳарам кати ҳаракат мекунем ки ягон чизи шавқовар кунем, на ин ки масалан фақат гап задан дар ягон мавзӯъ умуман гирем. Дар ҳамин канали Арзанда чӣ хеле ки гуфтам дар ҳамон видео ҳаракат кардастем ки ягон чизи нав бошад, ягон чизи хуб бошад, интересный бошад, шавқовар бошад, ки масалан одамо шиста тамошо кунанд. Манам хеле намедонам бо чӣ хел фаҳмонам шумо дӯстони азиз. Нависен комментарияда шумо чӣ хел ҳастен дӯстони азиз, ба чӣ кор бор ҳастен, чӣ кор карден баъди солҳои нав оддӣ хода. Ба фикрам аллакай пага ҳама дарс сар мешавад, ҳама мактабу садику дигараш хай садико сраза вай кор кардан, мактабо ба фикрам 10 рӯз оддӣ ҳастанд. Мана дӯстони азиз, мо омада расидем. Ино дар патинкошона кашида ба мошинда шидя. Намекушоен инҷа бинем ша. Хона нестанд? Вай нафасат мегардад даруни вай мошин шини. Манҷа даруни мошинда барашка аст. Ама ба ҷои номерои худ ман нависам, номерои шуморо навистам. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинен, мо хонада уже кӯдако берунда ва инҷа да дегда аллакай ман гӯштора андохтам. Гӯшту дунбаҳошкои мози намак меандозем ша. Инҷа да бошад аллакай ман гурдаҳоша намакобда тар карда мондам. Инҷа намака барем. Шур нашад. Мен вай гӯспанд, мо гӯспанд куштем. Барои кӯдако ранги вай дафӣ нагӯем. Барои ҳамин. Ян дӯстони азиз, гӯшт ки пухт, баъд дигар чизоша бо андохта як дег шуд, оли бо ҷигараш ҳастай. Кӯдако худди вай пеши горка рафтиян. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинен, мо аллакай хона омада расидем. гӯштро овардем. Инаш алқоти вай халази мемонам. ҳозир инои ҳамаша ҷо ба ҷо мекунем. Яхдонда холӣ кунем. Худаш яхдон пурай уже. Ҷамакак. дӯстони азиз, рӯзи дигар рости гап динам вақте ки омадем корубори хона кати кӯдакоя рӯзи якшанбе буд. Саршӯӣ ҷобаҷокунӣ рости гап аёдум буромада ки видео кардан дар кору монтаж кардан дар кор бо дина камтар мазза нашуд. Имрӯз низ ҳама хел намедонам барои чӣ, ҳамин гриппо бошад чӣ бошад, ҳозир мехоҳам камтар спандут кунам, барои он ки саҳар кати ҳама маззаш нест. Гуфтум ки дина ки шамол задан ё ки чӣ хел хай
анамихел дӯстони азиз, барои ҳамин ду рӯза влога як кардам. Насиб иншолло паго саҳар ҳатман мемонам. Бинен имрӯз бо тумана чӣ хела берун. Дине чӣ хела ҳаво хушрӯ буд. Имрӯз аллакай ҳаво гирифтагӣ. Имрӯз коро беҳад бисёр ҳастай, лекин мазза вообще нестай, хуш вообще нестай. Мехоҳам хел хонаҳои пилисоз кардан вай рӯғани гӯспанде ки овардагӣ ҳастем об кардан дар кор. Ман гӯем бо ҳатман нишон медиҳам. дӯстони азиз, ин овози мошина намемонад ки гап занем. Бинен чӣ хела хона туман шудагӣ ҳастай. Ман нав исриқ дуд кардам ҳама ҷода. Ва инҷода мехоҳам ки ҳамин рӯғани гӯспанда ҳамаша майда кунам, кубик кубик кунам, об кунаму да вай қитиҷа гирам. Вай дафъа ҳамхе карда будам. Барои вай истифода бурдем. Барои ягончи пухтан тухм ам хеле чизо. Хай як қошуқ авокадо низ андохтам. Ҳаво хунукай гуфтам. барои ҳамин ҳозир низ ҳама хел мекунем. нависен дӯстони азиз, бисёриҳо наметавонанд умуман хӯрда ва намехӯранд гӯспанда. Нависен шумо дӯстони азиз, шумо чӣ кор мекунед ҳамин рӯғани гӯспанда. Ман ҳатто ҳамин хамир кунам, агар нонда меандозам нағз ки мулоим шавад, хуб шавад гуфта. ана дӯстони азиз, як дег шуд. Ҳамаша об мекунему ва давай мегирем шуно. Кай ин об шавад. То ин об шуда наша, ман ҳозир мерам ҳама ҷои пилисос мекунам. Кам кам мехӯрем. дӯстони азиз, манам кӯдако аз садик омада. Салмон ҷуда хелидаги ҳастай. кӯдако фақат ҳамин буба. дӯстони азиз, ман имрӯз беҳад монда шудам. ҳамақа кор кардам. ин плитаяку умуман дида намешавад болоша. барои он ки ман ҳамон рӯғаное кардам, хӯрок кардам, бо камтар дига манту буд ва ёя мантуя ҷӯшо вай кардам. обеда тайёр кардам, барои он ки шӯрбо дер тайёр шуд. ҳозир шӯрбо вай кӯдакодам шӯрбо гарм кардан дар кор. ва дӯстони азиз, мана ин сертификат. гусел кардем ша. акнун давоми гап дӯстони азиз, ман ин сертификата шавҳарам имрӯз гирифтанд. чӣ хеле ки мебинен компанияи ANT ҳастай. ин рости гап ман намедонам кай амхе заявка рой карда будам. где-то моҳои октябр буд, ноябр буд. заявка рой кардагӣ будам ки ҳамихел вай аксия доштае ки ANT мана ҳамин чизоша карочи мебарӣ. агар ки наистамонӣ унҷода ҳечи дар кор нест, фақат ному фамилия, номери телефон, шумода код мебиёд, ҳамун кода мемонен. агар ки шумо бурен, агар гӯем ҳамин чизора аппаратоя шумода занг мезанад. мода он рӯз занг задан, номерои манда занг задан, ман номерои худ мондагӣ будам. ҳама хел гуфтанд ки шумо карочи буриден вай чизоша омада гирен. ба номи ҳамин шавҳарам наистагӣ будам. баъд хай ному фамилия гирифтанд. гуфтанд ки кай сертификат тайёр шавад, мо шуморо занг мезанем, биёен сурат мегирем. ҳоли гуфта сурат гирифтанд. ва ака гуфтанд ки имрӯз ёки пага оварда мечаспонанд. мана имрӯз бегоҳи рӯз шуд, то ҳол наомадад. значит пага мебиёянд. паго мебинем кани омада мечаспонанд. чӣ хел ҳаст, чӣ ҳаст, ман умуман намедонам. дӯстони азиз, хай истифода мебарем, мебинем кани чӣ хелай. дӯстони азиз, шумо низ иштирок кунед ҳамин вайда аксияда беҳад нағз ки ман хеле чизоша аппаратоша мебарен. бо 3 моҳи дига бепул тамошо мекунед ваяша. бо чанд намуд ваё дорад, тарифҳо дорад. тарифи 10 сомонаш ҳаст, 20 сомонаш, 28 ва 33 сомонаш ҳастай. дӯстони азиз, нилуфара магазин рой кардам. да умриш якум бор магазин рафтестай. барои худаш сухарӣ харӣ истода. як хел кӯдакое мебинем ки магазин рафта ингирм нилуфара ҳамиқа мекунам ки рав ай ҳамин магазинча. тем боле раҳи мошин нест ҳамин магазинча. мегӯм рав сухарӣ ёки чупа-чупс мегӯям. мегӯм рав худат гирохе. мегӯям не турав ёки рафтем ҳардумо. барои ҳамин ҳозир мебинем кани дасташда сухарӣ мебиёд ёки не.
دوستان عزیز امروز چخالی که گفته بودم پلیته بهت احوالش بد بود. من حوز 1 ساعت باز فقط همین پلیته شکیدم من همه چطورش اینجا موندم توزه کردم. تمام سالمون بینن چقدر فریاد کردید. وقتی خواب شده دوستان عزیز همه برده حوزی خوابانم. خیر دوستان عزیز در پناه خدا باشین. همیشه خودتون احتیاط کنید.